ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки арӯза наворҳои моро аз канали Мошини Савдо тамошо мекунанд. Ҳама каса бародаро, як бори дигар хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 14 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ки пешкаши шумо мекунем. Мошинҳои хуба, нархҳои дастрасанд. Навора бародар то охира тамошо кун, лайк гузора фаромӯш накун. ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастай ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мегардонем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. Зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро бародарому сар мекунем аз Volkswagen Golf ки соли барориш 1998 мотори 1.6 литрай. суздешворӣ боша бензина газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш 4 электропакет дорад, гази евро 4 задагӣ, моторш 1000% вагон. фақат мешин мошина ҳай мекунем, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 30,000 сомон бародаро нархаш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 231,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша кутай марҳамат занг занед, биёен ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад, алишам мешавад. ва ин то дошта бошед, пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ваз 2115 соли барориш 2005 сол, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензина газ, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мега соҳибаш мотор, коробка, ходовойш 100%, 4 баллони нав дорад, аккумуляторшам навай, ҳуҷҷатош буд шудака фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 9000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 69000 рубл мешавад. харидор аниқ боша кутай марҳамат дар ами рақамҳо занг занем, биёен ай пеш муомила дора, бо арзонаш мекунем. барои маълумоти иловагӣ марҳамат бародарои мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Hyundai Starex соли барориш 2001 сол, кузофи минивен, авиомотор бошад 2.4 литр, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб, документош 100%, ягон камбудӣ надорад, кутай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар ноҳияи айни қарор дорад, 25000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 193000 рубл мешавад. харидор аниқ боша кутай, биёен ай пеш муомила мекунем, арзонуш мекунем шаб мақсад. барои маълумоти бештар ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nubira соли барориш 1998, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ боша бензина газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад. 18000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 183000 рубл мешавад. харидор аниқ боша кутай, биёен ай пеш муомила дора, бо арзонаш мекунем. варианти алиширам ҳаста, агар дошта бошем гуфтай марҳамат занг занем, пешниҳод кунед. фақат харидор аниқ занг бизана гуфтай соҳибаш дар амиҷа. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1995, мотор 1.6 литр, кузофи седан, сӯзишворӣ боша бензина газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш пеш ғафур задагӣ нестай, баллонош нормалная, техас мотор дорад, ходовойшам нағзай, фавран фурӯхта мешавад. бародаро мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, 13600 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза мешавад 105000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай, бо арзонуш мекунем. алишам мешавад гуфтай ба ягон намуди мошин болои сум битем. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародарои мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. фақат харидор аниқ гуфтай марҳамат занг занад. Opel Astra F соли барориш 1994, мотор 1.6 литр, кузофи хетчбек, сӯзишворӣ боша бензина газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе 20000 сомон нархаш кадай ки бо рубли ҳозира ҳисоб кунем 154000 рубл мешавад. харидор аниқ боша кутай марҳамат дар ами рақамҳо занг занед. бародарои мошинхар метавонед барои маълумоти иловагир ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Opel Vectra B соли барориш 2000 сол. Объем мотор боша 6 литр, кузов седан, сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш кондитсионер дора, ҳуҷҷат дора, 4 баллони нави дигарам дора. Срочно пул дар кӯраи фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 34 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли ҳозира мешавад 262 000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта биёед ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. Барои маълумоти бештар марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1998, мотор 1.6 литр, кузов хэтчбек, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест бародаро. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, 40 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 308 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта муомила дора, биёед ай пеш арзонаш мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Lacetti соли барориш 2003 сол. Объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дора, мега соҳибаш дар ширкати CC кор кардестай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Данғара бародаро қарор дора, 26 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли ҳозира ҳисоб кунем 200 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёед ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат дар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 1996, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини, газай, коробкаш механика. 4 моҳи дига ҳуҷҷат дора, мега мошин садагӣ пусидагӣ надорад, тоза, кузоваш газ бензин ҳардаш кор мекунад, 4 дар пулқатӣ ҳуй мешавад, дари пеш электропакетай, абагрев сидениё ҳамаш дора, кор мекунад, срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора, 21 000 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 162 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёед ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 2110 соли барориш 2005 сол. мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб фавран фурӯхта мешавад. гуфтай маълумоти бештар бародарон нависондагӣ нестай. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора, 12 500 сомон нархаш кадай, ки бо рубли ҳозира мешавад 96 000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат дар ҳамин рақамот занг занед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Opel Astra G соли барориш 1999, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, кондитсионер дора, 4 электропакетам дора, лук дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дора, 37 000 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 285 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёед ай пеш муомила дора, бо арзонаш мекунем. варианти алиширам ҳаст, агар ягон намуд мошин дошта бошед марҳамат занг занед, вариантотона пешниҳод кунед, мебинем. гуфтай барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1996, кузов универсал, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора, 25 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли ҳозира ҳисоб кунем 193 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай дар ҳамин рақамҳо марҳамат занг занед, фақат харидорои аниқ. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. BMW 5 серия соли барориш 1999, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега соҳибаш мотор, коробка нав, задагӣ, абагрев сидениё лифт, кондитсионер, тонировка ҳама тарафа 100% камбудӣ нест, срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора, 45 000 сомон бародаро нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 347 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёед ай пеш муомила дора, бо арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلان های ما مثل هر وقت به انجام میرسه. رحمت که نورت تا آخرت تماشا کردین. زنده باشین برادرها. دستگیری ما رو فراموش نکنین. ما هر روز اعلان های نو و نوی ماشین فروشی داریم. تا نوری آینده در هر کی جای باشین خودتون احتیاطی کنین. خداوند نگهبانی هر یکی ما شما باشد. تا نوری آینده خیر.